Тамошобинони гиромӣ, ба рақобати Мулло Раҷаб Халифаев, як тан аз паҳлавонони номошинои кишвар, бо рақибаш аз Ҷумҳурии Мардумии Чин Сюе Сиян таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар даври аввал рақобат миёни ин ҷуфт оғоз ёфт ва ҳарду барои роҳ ёфтан ба даври баъдӣ миёни ҳам талошҳоро оғоз карданд. Мулло Раҷаб Халифаев як тан аз паҳлавононе аст, ки соли гузашта дар охирин мусобиқоте, ки дар Грандслами Душанбе аз гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ карда буд, ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфта буд ва ба гуфта намонад, ки унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз намуди гӯштингирӣ дорад. Инҷо ҳаракати ҷудокори Ҷумҳурии Мардумии Чин имтиёзи вазариро дар лаҳзаҳои аввали қувваозмоӣ ба даст меорад. Сюэ вақт зиёд аст ва Мулло Раҷабро мебояд, ки дар идома вақти боқимондаро самаранок истифода бараду барои ба даст овардани имтиёзҳо талошҳоро идома диҳад. Ҳарду дар баробари он ки ҷудокори чинӣ имтиёзи вазариро ба даст овардааст, шидо ҳам доранд. Фишоровари Халифаев зиёд мешавад ва Фотиҳ Маҳмадбеков ҳам барои Мулло Раҷаб маслиҳат дода истодааст, ки чӣ гуна дар идома муборизаро идома диҳад. Ва бубинед, ки Сюэ чӣ гуна қавӣ меистад дар муқобили Халифаев ва ҳеҷ имкониятеро намехоҳад, ки дар миён гузораду рақиб имтиёз ба даст биёрад, вале Мулло Раҷаб ҳамоно имкон дорад, ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бикунад. Вақт зиёд аст. Ҳаракатҳои Халифаев зиёд мешавад ва кӯшиши навбатиро Сюэ мехоҳад, ки анҷом бидиҳад. Идомаи қувваозмоӣ дақиқаи охир аст ва Халифаев дигар бояд таваккалро ба кор гирад, чун дигар фурсат кам аст ва касби имтиёз ҳам барояш мушкил аст. Ва бубинед, ки чӣ гуна Сюэ аз ҳаракатҳои Халифаев худро канор мегирад. Навбати дигар кӯшиш мекунанд. Халифаев мавқеияти хуб дорад барои иҷро кардани усул. Ва бояд камфаъоли ҷудокори Ҷумҳурии Мардумии Чинро ба инобат бигирад овар. Чун мушоҳида кардем, бале, камфаъоли ӯ ба инобат гирифта шуд, шидои дуюмро барояш нишон доданд ва 23 сонияи дигар Халифаев ҳаракат мекунад. Албатта, чунин лаҳзаҳо бисёр ҳам лаҳзаҳое аст, ки мураббиам ба эҳсосот дода мешавад ва юкои навбатӣ баъд аз вазари юкоро ҳам Сюэ ба даст овард ва Халифаев дар даври аввали мусобиқоти Грандслами Улан-Батор ноком мешаваду аз идомаи сабқатҳо бенасиб мемонад. Tatami 2, winner in white, judogi from People's Republic of China, Xue Ziyan. Аз Мулло Раҷаб.